дианаи 26 сола ба фиреби қалобон бовар карда дар Туркия бо сӯистифодаи ҷинсӣ рӯбарӯ гашт. Вай мегӯяд ин бадбахтӣ дар зудгоҳаш уш оғоз ёфт. Шаҳзода ном як шиносаш ба Диана пешниҳод кард ки ба Истанбул равад, зани солхӯрдаеро нигоҳубин кунад ва маоши хуб бигирад. вай ба ман мегуфт чаро бо 2 кӯдак бекор мешинӣ, биё ба Истанбул меравем, пул кор мекунем, хона мехарем. Гуфт ки ба ман кори муносибе пайдо мекунад ва итминон дод ки дар он ҷо пули хуб меёбам. аммо чанд рӯз пас аз расидан ба Туркия ӯ фаҳмид ки касеро парасторӣ намекунад. ҳуҷҷатҳояшро аз дасташ гирифтанд. Istanbulda Kumkapı degan jag'imda ekan. мо ба Кумкапи маҳаллае дар Истанбул омадем. дар бораи кор чизе намегуфт. 2 рӯз маро ба тамошои шаҳр бурд. вақте рӯзи сеюм субҳ аз хоб хестам, шиносномаамро наёфтам. умеда бароям гуфт ки ҳуҷҷатҳоям дар дасти ӯст ва маро аз мавлуда бо пули хуб харидааст. вай аз ман талаб намуд ки бояд пулҳои ӯро кор карда баргардонам. баъди ин ба ҳуҷра 2 ҷавон даромада маро ба буғӣ кардан оғоз намуданд. таҳдид карданд ки агар пулашонро кор накунам мекушанд. баъди як ҳафта Диана бо кӯмаки як марди шиносаш тавонист фирор кунад. ӯ ба пулис муроҷиат намуд. пас аз чанде кормандони консулгарӣ кӯмакаш карданд ки ба ватан баргардад. ман ҳаргиз ӯро чунин надида будам. ӯ дар оила аз ҳамахӯрдӣ ва ҳамеша болидарӯҳ буд. дар ҳолати афсурдагӣ қарор дошт. вай ҳатто аз ман хоҳиш кард ки либосҳояшро ба фурудгоҳ биёрам, зеро аз зоҳир шудан дар назди волидайн бо либосҳои дар тан доштааш шарм медошт. вақте шавҳараш аз саргузашти ба ғуломии шаҳвонӣ афтиданаш хабар ёфт, гуфт ки талоқаш медиҳад. Эрим Москвада жашайт. шавҳарам дар Москав кор мекунад. вай дигар ба ман занг намезанад. ман аз нигоҳ кардан ба чашмони ӯ ва кӯдаконам шарм медорам. чаро ин ҳодиса бо ман рух дод? шавҳарам гуфт ки маро намебахшад. аз ман ҷудо мешавад. мегӯяд ки метавонад кӯдаконро аз ман бигирад. Сага талақ бера албайт экен. наздикони Диана барои ба ҷавобгарӣ кашидани афроде ки ӯро ба ғуломӣ фурӯхтанд ба пулиси Қирғизистон муроҷиат карданд, аммо мақомоти ҳифзи ҳуқуқ парвандаи ҷиноятӣ накушоданд. зимни тафтиши пешакӣ ягон далели содир намудани кирдорҳои ҷиноӣ аз ҷониби шаҳрванде ки гӯё ӯро ба ғуломии шаҳвонӣ фурӯхтааст ошкор нашудааст. оғози парвандаи ҷиноии рад ва маводҳо барои шиносоӣ ба додситони ноҳия фиристода шуданд. вазъи равонии Диана боиси нигаронии пайвандонаш аст. ин зан на танҳо аз тарафи мақомоти ҳифзи ҳуқуқ, балки шавҳараш низ ҳимоят нашуд.